ҳодисаи таркиши зарфи оҳанини оксигенӣ дар мавзеи бозори Панҷшанбе ҳарчанд талафоти ҷонӣ надошт, аммо бо оқибати нороҳаткунанда ҳушдор медиҳад, ки дар ҳама ҳолат риояи чораҳои бехатарӣ муфид аст. Ин ҳодисаи ногаҳонӣ санаи 23 июл тахминан соати 12:30 дар кӯчаи Шарқ, ҳамшафати бозори Панҷшанбе дар нуқтаи сарироҳии фурӯши обҳои ташнашикан ба вуқӯъ пайваст. Гурӯҳи фаврии тафтишотии мақомотҳои милитсия ва прокуратураи шаҳри Хуҷанд муайян намуданд, ки Шаҳрванд Мирзои Фирӯз Неъматуллоевич соли таваллудаш 1983 сокини шаҳри Хуҷанд дар қади роҳ ба фурӯши обҳои ташнашикан бо истифодаи зарфи металлии оксигенӣ машғул гардида, бинобар наандештани чораҳои эҳтиётӣ аз гармии ҳаво як адад зарфи оксигенӣ таркидааст. Дар натиҷаи таркиш ба мардуми гирду атроф зарари ҷисмонӣ расонида шудааст. Аз ҷумла 2 нафар зан сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки дар наздикӣ ба ҷои ҳодиса қарор доштанд, ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷанд бистарӣ гардиданд. ҳамзамон дар алоқамандӣ ба ҳодисаи мазкур боз 8 нафар шаҳрвандон ба беморхона интиқол дода шуда, баъд аз гузаштани ташхис ва муоинаи тиббӣ аз бистарӣ гардидан даст кашида ба хонаҳои худ рафтанд. тавре зимни санҷиши ҷои ҳодиса муайян гашт, сабаби ба вуқӯъ пайвастани таркиш гармии ҳаво буда, ба дигар ҳаракатҳои қасдона алоқамандӣ надорад. хушбахтона дар ҳодисаи мазкур талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст.